ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. Духтаро, имрӯза видеои мо аз магазин сар мешавад. Мо бо ҳамроҳи бачаҷоно магазин омадем, торгови центр. Торгови центр бигем дар пеши хонаи моай, наздикидай. Кай вақте ки мо хоҳем, ҳамроҳи кӯдакҳо меоем, чизе ки дар корай мегирем, тамошо мекунем. имрӯз хостам духтаро, ки ма камтар барои шумо магазини детскира видео кунам, либосои кӯдаконара. Касе кӯдаки майда дора, мехоҳад ки нархоша бифаҳма, хостам барои ҳамоно камтар видео кунам. духтаро, агар хоҳен тамошо кунем бо ҳам, бениҳоят скидкаи нағз шудаги арзон. ма худам ҳайрон шудам, ки чӣ хел арзон кардиянд. касе ки ин магазин наздикишай, либоса тезтар барава бихара барои кӯдакаш. бо агар шумо карта дошта бошен, беҳад бо бигем ки бепул меояд. иҷа духтаро, ин хеле комбинезонро бинен, чӣ хел хушрӯай барои кӯдако. ҳам нархошам нишон додагиам. инаиш остиниш дароз, поёниш кнопка дора, нархаш 300 сом. бинед духтаро, ки чӣ хел арзон кардагианд. иш бошад духтаро, почаш маҳкамай, мобайниш кнопка дора. ишам духтаро, хеле шапка қатӣ, кнопкадор, почаш маҳкам, остинош дароз, нархошам нишон додагиам. бениҳоят скидкаи нағз кардиянд. ҳозӣ карта боша бо беҳад арзони бад меғалта, агар бисёртар гирен. бо пахтагия, материалаш бениҳоят нағз, 300 сом мешавад. иҷа ҳар светош ҳаст, нархошонам ҳар хел, некем ҳамашта скидка кардагианд. ма худам духтаро ҳайрон шудам, ки чӣ хел арзон шудай. ина пухави куртка ҳастай, бе остин. светош ҳар хел ҳастай. касе ки кӯдаки майда дора, мехоҳад ки нархи навоша бифаҳма, бидона. бо ҳастай ин намудаш ғалстаракай. ма чӣ қадр дӯст медорам кӯдака комбинезон пӯшонданша. инаишам духтаро бинен, чӣ хел хушрӯай, хеле ба ман маъқул шуд, ки мулоимай материалаш, беҳад мулоимай. пӯшондани комбинезон ҳамиш нағзай, ки бурукша отдельно намепӯшонӣ, хеле комбинезона мепӯшонӣ, чӣ хел удобнай, ҳам хушрӯай дар танаи кӯдак. ишанам хеле замок дора, баъд кнопка дора. шумо ба духтаро фикротона нависен, ки ҳамин нарх барои шумо арзонай ё қиматай. ба фикрам, ки беҳад арзонай, скидка кардагианд, нархи хушрӯ мондиянд. инаиша бинед духтаро, 230 рубл. нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯай. бо ҳамаш пахтаги остинакош дароз, фақат ки бепӯчай. ишам боша остинакош дарозу бепӯчай. иш бо бурукча доштай қатиш. иша бинед, чӣ хел ғалсаки хушрӯай барои берун бировардан. ҳар светш ҳастай, кадом свете ки хоҳен ҳастай дар ин магазин.
вайни киртача ба ма чӣ қа маъқул шуд. Духтаро бинед чӣ хушрӯа. Поянаш турак дора. Инаи комбинезонҳои пахтагӣ барои даруни хона пӯшондан. Бо ҳастаи инаи нарх духтаро бинед 200 сом. Беҳад арзон. Да 200 сом либосча гирӣ. Нигоҳ кунед, поянаш фақат ки кнопка дораву бурук нест. Поча надора. Не хелиш намудш аст. 400 сом даиш. Баъд духтарои инаи комбинезонҳоро бинед, иҷа якта нестаи детай. Детара ба нархи якта кардагиянд. Ҳозир мебинем. Дидед духтаро дута комбинезона пахтагиянд инора. 500 сом. Дидед чӣ хеле арзон кардагиянд. Детара ба нархи якта мегирем. Бо ҳастаи духтаро дидед инҷа чантай якта, дута, сета, дута бурукча дора, якта бо бепочаш астай, бо шапкачаш астай. 4 иҷа. Иҷашам духтарои михи комбинезонай дутаҳай. Ишам 500 сом нишон дода будам, ба фикр мира. Иҷа боша ишам анамихи остин дарозай, фақат ки бепочаҳай. Иҷарам дутара ба нархи якта кардагиянд. Ден духтаро чӣ хеле арзона. Шам хушрӯакай. Инаиш боша поёнакаш турак дора, киртача. Инера гуфтам духтаро бениҳоят ба ман маъқул шид. Ирам комбинезонай, фақат ки турак кардагиянд ранги киртаҳай. Ян духтаро чӣ хушрӯакай. Иҷа боша инамихе комбинезонҳои барои беру буровардан зимистона. Дӯстони азиз, бо ҳамин видеои мо ба охир расид. То видеои оянда, худованд нигаҳбон бошад.